Ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Домти Ҷей. Имрӯз мо қарор дорем дар Испечак, шаҳри Душанбе, инҷо масҷиди Меҳқалон мебошад, 112 микрорайон. Аз инҷо бошад Зарафшон ва Зарнисор. хонаи имрӯзаамон дар дуюму ошонаи ҳамин бино ҷойгир аст. худи хона дӯстони гиромӣ, инҷо як ҳуҷра мебошад, балкон хати кухнӣ, ҷои хоб ва меҳмонхона. Аз меҳмонхона сар мекунем. ду хонага мебошад бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар дуюм ошонаи бинои советӣ. Ба иҷора дода мешавад, яъне аренда ба муддати дароз, танҳо оилавӣ. 2000 сомонӣ ҳар моҳа дӯстони гиромӣ. свет ва обқатӣ ягон проблема надорад, ҳама вақта мебошанд. Отоплениярам дорад, ина марҳамат батареяи отоплениярам бинен. ҳама условияро дорад, ба тамоми чизҳояш супорида мешавад. Ба муддати дароз, чӣ хеле ки гуфтем, мегузарем ба ҳуҷраи хоб. марҳамат дӯстони гиромӣ, дуюм ҳуҷраи хоб, чӣ хеле ки мебинен, ҳама шароитҳоро дорад. дуюм ҳуҷраи буд кардем, мегузарем ба ошхона, яъне кухнӣ. ҳамом ва ҳоҷатхона мебошад алоҳида. ин ҳуҷраи холия дӯстони гиромӣ метавонед ҳамчун сеюм ҳуҷра қабул кунед. мегузарем ба кухния балкон да гузарондагиам дӯстони гиромӣ. чӣ хеле ки диден, хона ягон проблема надорад, ду хонага мебошад бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар дуюм ошонаи бинои советӣ. ҷойгир аст дар Испечак, ҷош бениҳоят ҷои хубай, дар наздикиш мактаб, садик, бозорчаҳо, пурри магазин, ҳама чӣ ҳаст, масҷидам ҳаст. ба иҷора супорида мешавад 2000 сомонӣ ҳар моҳа дӯстони гиромӣ, ба муддати дароз, танҳо оилавӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай WhatsApp дорад. мо боша хайру хуш мекунем дӯстони гиромӣ, то боздид барори кори шумода. худо нигаҳботон бошад.